Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Хитоби ман ба тамоми мардуми Краснодар. Имина як бародар номуш Талабшо ном дорад. Да занаш ватсап шудаге. Зан номерои занат ака. Номерои ки симкартаи хардаги да зан додаги ку 8918 184 87 61. Бародар Талабшо, ман хеле эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳамин занта бугӯ ки лезит накуна. Ман ягон гапи зиёдтӣ намегӯям. Ман ки дар ин видео омада нақл намекунам ки хешид туда шид ита шуд ута шид итари сурат чароика утари шид. Ман ҳеҷ чӣ намегӯям. Ман мегӯям ки Талабшо бародар занта гӯ ранги ҳамун леноботиҳо мегӯям ку ғибчонда ин хел биҷика тангачара наметавонад тангачара ҷикида хонат вайрон мешавад. Ман тида огоҳ кардам. Инаи сурата дар ватсап мондагия занут ё ту мондаги ман худ знам кадом мондаги. Инаи сурати кӯдака мондаги. Ман огоҳ кардастам. Гуфтастам ки ами агар хоҳӣ хонат вайрон шавад занат давом додан гира. Яки хоҳӣ хонат обод шавад зиндагит пеш рава аз дасти занат бигир телефона. Дигар телефон наташа ки ба телефон ягон кори дигар накуна. Номерота бояд бурга мегӯям 8918 184 87 61. Ман просто огоҳ кардастам ҳамчун мардак борем. Даиш комментариҳоям маҳкам мекунем ки ягон кас ақурат нанависа аз пишти зани ту аз пишти ту мо гуноҳ нагирем. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. Ман намегӯям ки касе дар билет дар кор аст, касе дар асал дар кор аст, занбур аст, ҳеҷ чӣ намегӯям. ғарибо аллоҳи меҳрубон шумо нигаҳбон бошад.